ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисони барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин. меҳмони имрӯзаи барномаи мо ҳунарпешаи театри драмавии русӣ ба номи Владимир Маяковский, ҳунарпеша шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Фирӯза Раҳмонова. Хуш омадед ба барномаи лазиз. Ташаккур ки шумо даъвати моро пазируфтед. медонем ки имрӯзҳо бисёртар корҳои шумо хело зиёд аст, сабт доред. дар театр хело ҳам аз паи эҷодиёт ҳастед ва миннатдор ҳастем ки даъвати моро пазируфтед. Саломат бошед. Таклиф. Саломат бошед. акнун имрӯз чӣ ҳамроҳи шумо омода кунем? Имрӯз мо як хӯроки камравған бо номи дамлама, ки занои мо ҳама бо ин хӯрок шинос ҳастанд. Дамлама. Тайёр мекунем. Бале. медонед, дамлама дар барномаи мо ин фикр мекунам ки чандин маротиба аст ва ҳар маротибае ки меҳмон дамлама мепазад, ҳар якташ маззаи худаша дорад. бо ҳамун ин бамаззатар, бо бааш бо бамаззатар, инаш бо бамаззатар. фикр мекунам ки имрӯз ҳам хело ҳам хӯроки болаззат мешавад, дамлама. ва мебинем, биёед оғоз мекунем аз шустани дастон. риоя накардани гигиенаи дурусти даст, яъне тоза нигоҳ надоштани дастон метавонад инсонро ба ҳар гуна бемориҳо оварда расонад. аз ҷумла бемории дарунравии диарея, ки ба саломатии инсон, махсусан кӯдакон, зарари зиёд дорад. акнун биёед оғоз кунем. Аз чӣ сар аз чӣ оғоз кунем? аввал биёед ба мо чӣ гуна дег, кадом намуди дег мо дорем? ана ин. ҳозир мо дега мемонем. хуб, дег ҳарораташа аллакай метавонем ки метавонем камтар баланди средний огонь. хуб. Да. вақте ки ин камакак об дорад, тарас хаста вай аст. қоқ ки шуд, равған мерезем. равған. равған. оло интизор шавем ки қоқ шавад. хуб, гӯшт. қоқ шуданаш биё гӯшта майда гӯшта майда мекунем. ман ҳозир ба шумо тахтача медиҳам. якто ба шумо, яктои дигараш барои худам, ки ба шумо кӯмак расонам. биёед, медонед, мехоҳам пурсам аз давраи мактабии шумо. давраи мактабии шумо ки он вақт чӣ гуна буд, чӣ хел буд? ҳамон вақтҳо дар озмунҳо иштирок мекардед ё ин ки филмҳо нигоҳ кардеду баъд дар дили шумо ҷой шуд меҳрбани касб? дар озмун иштирок накардам. ман ҳамин як филми дар ёдам аст, синфи 7 мехондам. синфи 7 мехондам. як филме бо номи «Долгая дорога в дюнах» тамошо кардам ва як чанд серия дошт. баъди ҳамон филм чӣ хеле ки фикри ман дигар шуду. ҳамин меҳри дар синфи чанду? ҳафтум? дар синфи 7. дар кӯдакӣ як ҳамин падару модари ман дар дили мо кӯдакон ҳамин меҳри санъатро ҷо кардагӣ буд. чӣ хел? мо масалан ягон рӯзи таваллуди мисол модарам, падарам, таваллуди ягон хоҳарам, додарам агар қайд мекардем, фарзанди калонӣ будед? қайд мекардем, ҳатман назди меҳмонҳо саҳнача нишон медодем. худамон тайёр мекардем ва назди меҳмонҳо саҳнача тайёр мекардем. як спектакли калон мешуд. баъд фикр мекунам ки аз ҳамин чизое аз сар гузаронда меҳри санъат дар дили кӯдак ҷо мешавад. ман ҳам ҳамин хел. дар хона зид набуд ҳеҷ кас, падар, модар? аввал албатта зид буданд. мегуфтанд ки касби актёрӣ, санъат ин бисёр вазбин аст, касби вазбин аст. ту
ту метонӣ наметонӣ театр ба наравам актриса нашавам ман дигар ҳеҷ куҷо намеравам. хуб дар вақти мактабхониятон синфи ҳафтум мехондед дар пеши меҳмонҳо ҳамон вақт ягон саҳнача бозӣ мекардем худамон мебофтем ягон мавзӯи ки ба ҳамон зодрус тааллуқ дорад ва бозӣ карда меҳмонҳоро хурсанд мекардем. хеле хуб. Ва гуфтед ки дар аввал ки албатта ки зид буданд ки оё аз уҳдаи ин кас мебарӣ ё ки ман калонтар реза кардам. Ман дар аввал дидам ки шумо калон реза кардед баъдтар. ин барои чӣ ман ин хел реза мекунам? Барои ин ки ин хел қулайтар аст хӯрдан. Хӯрдан бале. Қулайтар аст. Қулайтар аст. Май даҳак ба даҳон мепартоӣ? Да. Тамом. баъди хатми мактаб ман ба донишгоҳ дохил шудам. Донишкадаи санъат? Донишкадаи санъат ба номи Мирзо Турсунзода. Он вақтам ба номи устод Мирзо Турсунзода буд. дохил шудам. имтиҳони қабул чӣ гуна буд? Чӣ хел рафтед? имтиҳони қабул бениҳоят мушкил буд. Бароятон мушкил? Бароям мушкил буд, чунки ман мактаби русӣ тамом кардагӣ ва имтиҳон бояд ба забони тоҷикӣ супори масалан иншо навистан ба забони тоҷикӣ ва ман фарсахҳо дур будам, барои ки мо иншову диктанту контрольне ҳамаш ба забони русӣ буд. Дар ин ҷо бо забони тоҷикӣ бояд иншо менавистед? Чунки он вақт курси набори курси русӣ набуд. Фақат тоҷикӣ буд. Курсҳои русӣ ҳам буданд? Буданд, лекин дар 4 сол як маротиба. Дар 4 сол як маротиба курси русӣ барои театри русӣ қабул мекардам. Курсҳои русӣ ки буд он вақт муаллими онҳо? Курсҳои русӣ Неля Саидовна буд ба фикрам, ҳамин дар ёдам аст фақат. Барои ки мо он қадар хеле во намехӯрдем бо ҳамдигар. Онҳо аллакай мо курси якум дохил шудем, онҳо курси се буданд. Се буданд. Он вақт курсҳои се аллакай дар назари шумо чӣ қадар? Уже профессиональный актер. Ҳозир равған меандозем. Равған. Деги мо гарм шуд. Бале. Деги мо гарм шуд, мо бояд равған андозем. Чӣ хеле ки мегӯянд, бояд дар ҳар як хӯрок барои ҳар як шахс дар як шабонарӯз бояд на зиёд аз 2 қошуқ равған истеъмол кунад. Ҳай мо дар ин дег барои 2 кас намешавад, зиёд мешавад. Чунки мо дар ин ҷо зиёдӣ ҳастем. Зиёдтар меандозем. Ин равған шумо натарсед ки ин бисёр мешавад. Ин равған нес мешавад. Нес мешавад. вақте ки буғ ҳамон буғ вай мешавад, ин об қати аралаш мешавад. Мардуми мо хӯроки серавғанро зиёд истеъмол мекунанд, аммо аксар вақт оид ба оқибатҳои он ба саломатӣ кам фикр мекунанд. Барномаи ӯзуқавории ҷаҳонии Созмони Миллати Муттаҳид таъкид менамояд, ки аз меъёр зиёд истифода бурдани равған метавонад ба ҷамъшавии чарбии хатарнок дар бадани инсон гардад, махсусан дар бадани кӯдакон. Он ҳатто метавонад ба бемориҳои дилу саратон оварда расонад. Аз ин рӯ хеле муҳим аст ки мо равғанро аз рӯи меъёр истифода барем, яъне 2 қошуқи калон барои як шахс дар як шабонарӯз. Равғанро рехтем, ба болои плита мемонем ки камтарак гарм шавад. Гарм шавад. Хуб. Пеш вақтҳо равғани растанӣ кам буд ку, фақат мардум равғани пахтагӣ истеъмол мекард. Барои ҳамин ширин мекарданд. вақте ки ширин мекард вай гарм мешуд, гарм шавад, баъд як тараф гирифта мемонданд. Мо ки ҳозир ин равғанро ширин кардан дар кор нест, мо ҳам хел гарм мекунем, як тараф мемонем. Гарм як тараф мемонем. Мемонем, гарм мекунем. Равғани пахта буд. Акнун пиёз. Акнун пиёз, пиёз. Пиёзам барои хӯрок. Ина мо метавонем намак кунем ё ки? Камтарак намак мекунем. Бисёр накунем ки барои ки гӯшт камтар баъд сахт мешавад. Пеш аз авқот хӯрок пухтан, умуман гӯштро пештар бояд намак. Бале, бояд намак пештар кунем. Чунки агар як вагура пеш аз хӯрок
гӯштро намакунем, гӯшт сахт мешудааст. сахт мешавад. Вале манам нафаҳмидам. Да, ин Бале. секрети кухни, секретҳои занон. Занон, бале. Так, акнун биё мо ҳама чиро тайёр мекунем, баъд ба Баъд якта қабат ба қабат дар дег ворид ин мекунем. куштагӣ аст. Не, вай. Имтиҳони қабула кӣ гирифт? имтиҳони қабул мо се муаллими мо ин малика халимбековна ҷурабекова, баъд музофиршоева Сора Музофиршоевна Музаффаршоева. ва муаллими вокал доштем бениҳоят ҳунарманди халқи СССР буданд. Он кас Аҳмад Бобоқулов. Аҳмад Бобоқуловам Бобоқулов ва имтиҳон гирифтанд. Да. Аз актёров. Овозу, вокалу, аз актёру мо факултети актёр драма кино музыкального. Жанри мусиқӣ. Мусиқӣ. Барои ҳамин мо Ҳамин хел буда? именно ҳамин курси мо бояд ҳофизӣ бояд мекардем. Бояд ҳамон чӣ мегӯям? ҳунари Сарояндагиам бояд дошта бошем. Да. Ҳамин хел буд. Хай. Фақат курси шумоҳо? Фақат курси мо буд. Барои ҳамин ҳама ҳаракат мекард ки сурудхониро ёд гирад. 4 соле ки дар он ҷо дар донишкада таҳсил намудед, чӣ гуна гузашт бароятон? Хел хуб душвор буд ё ки барои ман душвор? ҷолиб буд. Барои ман масалан дарсҳои маҳорати актёрӣ душвор набуд. Ба ман бисёр шавқовар буд. Чунки ман медонистам ки аз уҳдаи ин касб мебароям. Ба ман мушкилӣ медонӣ дар чӣ буд? Дар он буд ки ман баъзе фанҳоро на он қадар хуб мефаҳмидам. Аз ҷумла Масалан, научный коммунизм, философия, политэкономия. Ман ин чизо бисёр мушкил буд. Ва фикр мекунам ки ҳатто ҳамкурсое ки мо доштем бисёр фаъол буданд дар ин дарсҳо. Дар ин дарсҳо фаъол буданд. Баъзе ҳолатҳоро намефаҳмидам. Баъзе ки муаллим мисол мефаҳмонд, мавзӯъро мефаҳмонд, дубора се бора бо такрор мекарданд ки фаҳманд. Бисёр вазмӣ буд. Ва фикр мекунам ки инам дар кор буд. Инам дар кор буд. Савзӣ бисёр накунем. Савзӣ ҳамон қадар кифоя аст? Мебинем. Савзӣ мебинем. Так. Пиёзро алоҳида гузорем. Ин пиёзам аз худ об пайдо мекарда вақте. Ами чӣ қадар ки пиёз бисёр бошад, ҳам қадар оби ҳамон пиёз буғаш мебарояд. Дар хона шумо худатон хӯрок омода мекунед? Ҳар хӯроки шом, хӯроки субҳ худатон? Бале. Кӣ мекунад? Ман се писар дорам. Се писар. Бале. Се писар дорам, лекин кӯмак мерасонанд ва баъзан хеста тайёр мекунанд. Ин ҳеҷ ҷои айб нест. Ман фикр мекунам ки мард бояд ҳама чизро ёд гирад. 70 ҳунар ба мард кам аст. Мо ҳам дар хона кӯмак мерасонем. Ҳастанд мардҳое ки манам масалан ошҳои ба мазза мепазанд. Ошхонаҳо мардҳо ҳастанд ку. Ман тайёр кардани ин намуд дамламаро аз медонед ки ёд гирифтам? Аз ки? Аз модар? Не. Падар? Не. Шавҳар? Не. Аз ки? Аз ҳунарманди бениҳоят дӯст медоштагии ман, раҳмати Ато Муҳаммадҷонов. Ато Муҳаммадҷонов. Ман хеле дамлама омода менамудам. Вақте ки мо дар студия кор мекардем, Ато Муҳаммадҷонов омада кор кард қати мо. Дар намоишномаи Антигона. Он кас крионта бозӣ мекард. Театри Нимҷазира. Нимҷазира ба.
ва як вақт ҳамихе шуд ки вай камакак мазаш насуд касал шуду мо ҳама каса хеста рафта хабаргирӣ рафтем ба хонааш да ба хонааш хабаргирӣ рафтему оилаи вай ҳамин намуди дамламаро тайёр кард ҳамин намуд дар дохилаш лаблабу ҳама чӣ дошт баъд дар ҳамин қадар бомаза буд ки бачаҳо пурсиданд ки то акаш мо ин дамламаро чӣ хел тайёр кардед баъд вай ҳамин якта ба якта фаҳмонд ва баъд аз вай аз хонаи вай омадаму дар равакак тайёр кардам дар хона фарзандои имрӯз ҳастанд ягон нафаре ки ба ҳамин касб ба касби шумо ба касби падар фарзандои ман бале ҳаст дутаи онҳо калонию хурдӣ калониям донишкадаи Москваро хатм карда омад хурдӣ бошад донишкадаи худам онро хатм кард аллакай кадом ҳамон касби режиссёри кино телевидение қисми ворид кардан ба дег интизор мешавем ки хунуктар шавад бале ҳарораташ пасттар шавад кани гӯшта инам мо метавонем ки ҳоло пасттар кунем да метавонем оли ана хуб бояд ҳамон гӯштам насӯзада ҳамон қисми болои гӯшт мехостам аз чӣ пурсам аз шиносоӣ бо устоди ман ҳам ҳастанд озод маликов чӣ хел шинос шудед мо чӣ хел шинос шудем вай баъди армия баъди аскарӣ хизмати ҳарбӣ аллакай вақте ки мо дохил шудем ваю аллакай дар донишгоҳ як сол хонданд баъди як сол рафтанд ба хизмати ҳарбӣ баъди хизмати ҳарбӣ баргашта ба курси моғалтидан озод алоуддин ҳама хел буда аз охири курси якум баргаштан омад не выбрасывайте можно и вот так вот мана хел қабат мекунем ҳамчун тарелка барин мисли табақча хуб омаданд дар охири курси якум устод озод маликов бале озод маликов баъд чӣ хел гӯям мо аз дар омаданду шумо дидеду мусиқии ҳиндӣ ҳамин хел шуда ин медонед як аҷоиб вай шудагӣ буд ман ҳамин хел нақл мекунам ҳеҷ кас бовар намекунад лекин дар ин духтарои ҷавон бисёр мисол фикр мекунанд ояндаи худашонро ин дар одамизод дар табиат ин ҳаст инро рад кардан дар кор нест ин ҳаст ин ҷои шармам нест ба фикри ман чунки чӣ духтарбача чӣ писарбача фикр мекунад ояндаи худашро чунки як ҳаёт бо ҳамон нафаре ки интихоб кардаи бо ҳамон то охири умр мемонем бале бояд фикр бояд барои ҳамин ман вақте ки озод ба курс даромад ман гуфтам ки ман куҷои туро дидагӣ будам баъд гуфт ки куҷо ман шинос не вай аз худи Бадахшон ман аз Душанбе куҷои туро дидагӣ баъд гуфтам ки не вақте ки мо хел ҳамсӯҳбат шудему шинос шудем ҳамкурс аллакай чӣ хел ҳамкурс бо ҳамкурс наздик мешавад бисёр
озодона суҳбат мекунад. Ва ман гуфтам, ки ман ба фикрам, ки ин буд, ин дар хобам даромадагӣ буд. ҳоло ман синфи 9 мехондам. баъд фаҳмидед, ки не, ин аҷоиб. Ҳеҷ кас бовар намекунад. Ман гуфтам, ки ҳатто ба модарамам нақл карда будам, ки як чӣ хеле ки хоб дидам, ки як бача омада маро гирифта бурд, дуздид бурд, куҷое вай кард, ана шаҳрра нишон дод ба ман, даст ба даст мо гирифта рафтем. Ин синфи 9 мехондам. дар синфи 9. баъд фаҳмидед, ки баъд вақте ки дар як ҳолат вай ҳамин мӯяша худаш буридаст пешонишаю. дарси физкультура доштем. Намак канӣ? намак саҳар мебиёям, ваям хел пешонишам хел каҷ буридагӣ. мисли ҳамон хоб. баъд гуфтам, ки точно ту будӣ. мисли ки дар ҳамон хоб. ҳамин хел мо баъд наздик шудему. Мо ҳозир як қабат карамро чиндем. аввал бинандагони гиромӣ гӯшт, баъд пиёз, баъд аз боло карам. Мана хеле ранги табақча кард. бале, мисли табақча. ин хуб мешуд, ки агар ҳамин баргҳои капуста хел майда намешуд. Назм мешуд. ман медонам, ки оиладор шудед, баъд боз дарс буд. ин душвор набуд барои шумо ҳам? албатта душвор буд. мо дар курси мо хеле барвақт хонадор шудем ва баъди як сол баъд аз хонадоршавӣ мо писарчам таваллуд шуд. фарзанддор шудед. албатта бе такяи падару модар зиндагӣ мекардед? не, бе такяи онҳо, бе чӣ гӯям, кӯмаки онҳо мумкин ки мо хатм намекардем. хайрат ки онҳо ҳастанд. акнун мо чӣ кор мекунем инҷа? камака кабудӣ. баъд аз хатми донишкада баъдан ба як бура театри Нимҷазира. бале, баъди Нимҷазира ин бо дастгирии ки буд? ки пешниҳоди ки буд? қисса дароз аст. театри мо чӣ хел пайдо шуд? вақте ки Валерий Ахадов роҳбари театри Русии Маяковский буданд. ина мо дар чиз истифода мебарем. болошда накунем? не. ҳозир биёед аввал вай гирён кунед. ҳарораташа баландтар гирёну ҳарораташа буз баланд мемонем ва даънакаша мепӯшонем. ҳарораташ аввал баланд бошад. вақте ки вай гарм мешавад, баъд пасттар мекунем. даҳанакаш маҳкам мекунем. ва дигар намерасем? не, намерасем. вай бояд ҳозир вай шавад, ҷӯшад. баланд мунад? не, аку баланд. ин чанд қадар? ҳамин қадар? то 9 ҳай кани беистад ҳамин баланд. як бор гарм шавад, ҷӯш биёяд, баъдан ҳарораташа пасттар. баъд пасттар мекунем. хуб, барои ман ҷолиб аст театри Нимҷазира. театри Нимҷазира аз чӣ пайдо шуд? аз оне ки вақте ки мо хатм кардем, пеш давраҳои баъд аз хатми мо
аз горисполкому, аз тамоми донишгоҳ муаллимо, ректор, проректору ҳама ҷамъ мешуданд ва студентҳоро распределение мекарданд. Мисол мегуфтанд ки ту ба ин театр меравед, шумо ба ин руххат гирифтед, дигараш. Ва вақте ки ман даромадам, ба ман гуфтанд ки шумо руххат гирифтед ба театри Хуҷанд. Хуҷанд. Ба номи Камоли Хуҷандӣ. Он вақтҳо ман аллакай оиладор будам. соҳиби фарзанд будам, хона доштем ва даромадам гуфтам ки ман намеравам онҷа. Барои ки ман инҷа ҳама чия партофта чихе меравам. Баъд гуфтанд ки хай мо дигар театрҳо шуморо қабул накарданд. Ман гуфтам ҳаст одаме ки моро қабул мекунад. Гуфт ки он давраҳо он СТД буд, Союз театральных деятелей. Ва председатели он давра ваъда дод ки ман дар асоси ҳамин гурӯҳи шумо мехоҳам як студия ташкил кунам. Ва ин гапро ман фаҳмида қапидам. Он кас ваъда дода буданд? ҳоло таъсис наёфта буд театр. Баъд шумо рафтеду гуфтед ки ҳаст? Баъд вақте ки даромадам, он кас ҳамунҷа буд. Ман гуфтам анамин одам номаша гирифта ваъда дод ки аз курси мо як студия ташкил мекунад ва ин ваъдаояш 100% буд. Ман мехоҳам илтиҷо мекунам ки студия ташкил шавад. Яъне ки шумо ба ёди он кас овардед, баъд театр таъсис ёфт Ним ҷазира. Он вақт ҳамон вақт Валерий Ахадов дар театри Маяковский кор мекард ва чӣ хеле ки шуд ки театр ду тақсим шуд ва як қисми Маяковский он қисмаша гирифта СТД омадан ва дар ҳамин студия ҳам гурӯҳи русӣ шуду, ҳам гурӯҳи тоҷикӣ. Ҳамин хел шуд. Ин театри Нимҷазира намоишҳо рӯи саҳна оварда, намоиши Антигона. Боз кадом намоишҳо буданд? Намоишҳои маленькая квартира с большой лоджией номаш буд, хонаи хурд бо лоджия чӣ мегӯянд? Балкон барин. Бале. Мисли айвон мегӯянд, да? Балкони калон. Баъд як намоиши дигар монданӣ будем бо номи Лакупак. Лакупак? ҳамон Лакупаке ки ҳозир ҳам дар Қурбонтепа меравад ва дар ҳам театри Лоҳутӣ гирифтан монданд. Ин албатта фикри аввалини Аловуддин Абдуллоев буд. Баъдан Аловуддин Абдуллоев, яъне падари ман, рафт дар баъди пош хӯрдани театри Нимҷазира. Афсус ки мо сар кардем, мо кор кардем дар болои ин намоиш. Бинед ки як театр таъсис ёфт бо ҳамон гурӯҳи шумо. Ин хелоам як кори хелоам калон аст ки хело душвор аст. таъсис кардани як театр Нимҷазира. Овозааш ҳам хеле калон буд он вақт. Барои ки мо ин ҳам кори дастаҷамонаи гурӯҳ буда, ҳама бо як мақсад. Тамом кардагӣ, нав хатм кардагӣ, хун дар ҷӯш, потенсиал калон, фикру фантазия ҳамин хел бисёр буд ки мо ва кайфият мерем театр. Соати 12 шаб кор мекардем мо. Дар театр мерафтем, 12 шаб тамом мекардем, то хона мерастем соати 1 мешуд. Бо соати 8 дар донишкада бояд бошем. Донишкада не кор аллакай дар театри. Ин бинои шумо дар куҷо буд? Бинои мо дар ҳозира пешвақт система автоматика буд. Ана ҳамунҷо барои мо театр сохта буданд. Саҳна карданд, зал карданд, ҷои нишаст, ҳамаш буд. Афсӯсам мехӯрам ки барои чӣ ин театр пош худ? Бинед ки бино ҳам доштед, намоишҳои хубам рӯи саҳна овардед. Хело як меҳнати калон аст. Дар як сол театр студия бениҳоят овозаш дар ҳақиқат вай буд, зиёд буд. Ва ин гӯё ки чихе мегӯянд революция в театре, ин як навоварӣ буд. Як навоварӣ буд ва ҳамин қадар тамошобин бисёр буд ки кӯшиш мекарданд ки
ҳатто ман дар шаҳр мегаштам, аллакай мегуфтанд ки вы Антигону играли? Мегуфтам да. Ба гуфти мо тамошо кардем бениҳоят зур, ҳами хел театри шумо нақс, чӣ хел билет ёбем, чӣ хел ҳами қадар одамо медони ажиотаж буд ки ҳамин театр равем, театр ва он вақто тамошобин чӣ хеле ки ба театр шавқ дошт, майл дошт, мерафт, худаш мерафт. баъзан бит намехоҳам пурсам пош хӯрдани ин театрро. Мехоҳам ки дар ҳамон ҷое ки гуфтем ки бо як ҳамон мақсаде ки гузоштем, ҳама як кайфияти кор дошт, дар ҳамон ҷо истем. Бале. Бинандагони гиромӣ, имрӯз меҳмони барномаи мо ҳунарпешаи шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Фирӯза Раҳмонова ва ҳозир акнун хӯрокам қариб ки омода шуд. Мо хӯриша омода кардем. Ана хӯриш бо диринг, помидор, турб, кабудиҳо ва лиму. Акнун инам қариб шудааст ин ки ин аллакай омода аст? пухтааст ва мо метавонем хомӯш кунем ва мекашем. хуб, бинандагони гиромӣ, акнун чӣ хеле ки гуфтем мо омода кардем хӯриш ва дамлама ҳамроҳи апа Фирӯзабону ва акнун вақти чашидани хӯрок аст ва як ба як ҳамаша маззаша як ба як нуқта ба нуқта ҳамашро ба шумо мерасонем. Хуб, акнун биёед чашем. Аввал гирем. Кани чӣ хел омадааст? Бомаза. Картошкааш бомаза, гӯшташ Кани пухтааст? ин гӯшташ дар ҳақиқат мулоим шудааст. Хеле бомаза. Ва ҳаме лаблабу ва боз картошка. аз гӯшташ нагирифтед, начашед? Гӯшт хӯрдам. Гӯшта хӯрдед. Бисёр бомаза бисёр омадааст. бинандагони гиромӣ болаззат хӯрок. Дамлама худаш ҳамин хӯроки бомаза ва чӣ хеле ки гуфтам дар аввал, ҳар дафъае ки меҳмоно дамлама омода менамоянд барои мо, ҳар таш бо ҳамон як нозукии худаш, бо як маззаи худаш ва имрӯз аз шумо ҳам фаҳмад як маззаи хуб дорад, маззаи болаззат дорад ва як намуди зоҳириаш ҳам чӣ қадар зебо аз лаблабу мо истифода бурдем. Акнун бо метавонед хӯришам Мо кунед. дар инҷа хӯриш дорем ҷанабини. Да. Ман Акнун да турб қати агар чашед бомаззатар мешавад. болаззаттар мешавад. Кани. ин турбам об пайдо кардааст. Худаш ҳамн гуфтед ки агар намак кунем камтарак об мекушад, шарбаташам мебарад. Бисёр ҳам хӯроки болаззат дар ҳақиқат ва мехоҳам боз як бор дигар аз фурсат истифода бурда миннатдории хешу, миннатдории худро аз номи тамоми аҳли кормандони телевизиони Сафина ба шумо расонам, чунки чӣ хеле ки гуфтем, шумо даъвати моро пазируфтед, омадед ба барномаи лазиз. аз шумо хеле миннатдор ҳастем. Таманияти шумо барои бинандагони телевизиони Сафина.
чӣ мехостам гӯям? Умуман занҳои мо бениҳоят кадбонҳои беҳамто ҳастанд. Ҳар яке онҳо як чихе ки русҳо мегӯянд изюминкаи худашро доранд. Ва боз ҳам мехоҳам хотиррасон кунам, ки занҳои мо худо илоҳӣ нам дастотонро дард набурорад, дарда набинад. Ва ҳамчун бетавсияи ман ҳам медонанд занҳо, ки зимистон бояд каме захира дошта бошанд. Ва ман мехостам гӯям, ки барои консервакунонӣ бар яхдон мемонад, ях мекунад. Инро ҳам ба нақшаи оиладорӣ ба нақша гиранд. Чунки ин бениҳоят чӣ гӯям, дар як вақте ки ҳеҷ тамоман дар хона ҳечӣ набошад, ин кӯмак мекунад. Чунки агар масалан помидор ҳам мешавад дар яхдон гузоштан, ҳама чизро дар яхдон гирифтан мумкин аст. Ва ман ҳам аз фурсати муносиб истифода мебарам барои ҳар яки шумо бинандагони гиромӣ саломатӣ бардавом, хурсандӣ дар хонаи шумо. Мехоҳам дастархонатон пур аз нозу пур аз неъмат бошад. бо телевизиони Сафина бимонед. Хайр, то барномаҳои оянда. Хайр.